Салом алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоро ки меояд дӯстон на дар бораи ҷинай ва на дар бораи ягон ҷои тарснок. Видеоро ки меояд дӯстон падзакаса як бор аз мо хоҳиш кард ки дар бораи Чхел аз Ютуб сим кор кардан ака як видео кун. Бодаже гуфтагӣ буд ки агар битунӣ. Бароям дӯстон ма ин видеоро кардам. Марҳамат, хай тамошо мекунем ва фикри худои худро албан дар комментария менависем. Рафтем. Бародаро, пеш аз ҳама одаме ки мехоҳад ки аз Ютуб даромад бикуна, мисол ки ойлик бигира, бояд ки худаш видео куна, собствени видео куна. Видеош ай худаш боша, ай ягон одами дига набоша, аз ягон канал дизди ҳам набоша, ягон музикаш авторски права надошта боша. Мисол яхе каналҳое ҳастанд ки медрояд дар канал Малика Саидова сердега, Ҳоҷи Мирзо сердега, ягон прикол ягон одами дига сердега, бо мегӯянд ки ака барои чӣ монетизатсияи канали мо ҳуй намешавад. Бародаро, ма ба шумо мегӯям ки агар ҳамун видеотон миллион просмотр, миллион подписчики куна, шумо аямон хай як тин фоида намебинед. Барои ҳаму агар битонен хитон мисол видеоро ки бигирен, озвучка кунен, монтаж кунен, меҳнат кунен, партоен, худо ки хоҳад баъд каналтон ба симкоркунира мешавад. Бародаро, саволи дуюм, бародаро, канал аз чанд подписчик ба симкоркунӣ медрояд? Вақте ки бародаро канали шумо 1000 подписчик мешавад, 4000 соат, 240,000 минут. Вақте ки шид, бародаро, агар ба шарте ки видео ай хитон боша, ягон нарушение надошта бошен, шумо медроен Ютуб заявка падават мекунен дар Ютуба худаш. Баъд аз оне ки дӯстон шумо заявкаро падават мекунен, Ютуб канали шуморо аз назар мегзарона ки видеои шумо ба қонунои Ютуб савпадат мекуна ё ин ки не. Агар ки ба қонунои Ютуб боша видеои шумо, монетизатсияи канали шумо дар давоми 1 ё ин ки 2 моҳ ҳуй мешавад. Ина мо канали хона бародаро гдета як ҳафта пеш монетизатсия равон карда гидем. Ина то ҳола ҳуи шидагӣ нестай. Барои ҳам бародаро ки мехоҳанд ки мисол каналои кунана аз қафои канал шаванд ва даход ай канал биёванд ва аз пӯшиши зиндагишон шаванд, мисол ба ягон кори дига саргардон нашаванд. Бародаро, шумо бояд ки аввал видео хитон кунед, аз ягон канал дига диздӣ ҳам накунед. Баъд шумо метавонед мисол ки ай канал даход биёвед, мисол соҳиби мухлис ҳам шен, соҳиби ягон обрӯ ҳам. Баъд бисёре аз бародаро мана мегӯянд ки ака як бор канали мо бидрояд, назар ка мисол видеои моро бин Чхелия. Медрояд бародаро каналшон мебини якта Ҳоҷи Мирзоай, якта Малика Саидовай, якта Ралика ё ин ки Шонай. Ба ҳамин коршон бо во мисол аз Ютуб сим кор карданиянд. Ма ба ҳамин одамо гуфтани ҳастам ки шумо беҳуда сим натен, реклама нахарен. Мо мегӯем ки агар миллион просмотр, миллион подписчик кунед, шумо ягон сум фоида намебинем. Барои ҳамун хитон бародаро видео кунен ва баъд мефаҳмем. Бисёр аз оно мегӯянд ки блогерҳо пули ҳаром мехӯранд. Не бародаро, ин пули ҳаром нестай. Хитон як бор бишинен, як ҳафта видео монтаж кунен, видеоро озвучка кунен, дар интернет партоем, баъд кӯб бинем тона мисол дахи блогерҳо ягон гапи дига бигӯем. Барои ҳам бародаро кадоме ки мисол ҳамин соҳаро намефаҳма, айри худаш ягон гап нага. То дар дури соҳа набошӣ, худат намефаҳмӣ. Мисол бародарои навоз ман метавонам ки любой канал реклама кунам. Албатта ки ба сума, вобаста ба подписчик ҳамон қадар сум мегира блогер, канал реклама мекунам. Агар канали шумо мисол видеои хитон набоша, шумо реклама кардан наметавонед. Барои ҳамин хитон бародаро видео кунен, сим кор кунен, баъд мефаҳмед. Бародаро, имрӯз дар ҳамин видеоро ки ҳамин қадр гуфтанӣ дорам, як насиҳат айма ба блогерҳои ҷавон, мисол одамое ки нав блогер шиданӣ ҳастанд. Бародаро, касе ки ҳозир блогер шиданияе, мисол мехоҳад ки блогер шавад, аз аввал хитон видео кунен, хитон меҳнат кунен, соҳиби мухлис ҳам мешавен, соҳиби ҳамаи чӣ ҳам мешавен. Бародаро, хайли ҳамин қадар гапи кор, касе ки мисол мо ранҷ дида, хафа шида, бародаро хафа нашен. Ин ҳақиқата мисол пешакӣ бояд ки шумо бидонед ки Ютуб бахча Чхели правила дорад. Хай бародаро, мавзӯи имрӯза ба анҷом расид. Дар охири видеоро гуфтани ҳастам бародаро ки бидроем бародаро як канали беҳтарин бо номи канали Шаҳзод ТВ. Ин бародар ҳам операторай ва ҳам монтажники канали мо ҳастай. Бидроем бародаро каналша тамошо кунен, дам бигирен. Канали Аҷамфрон ва канали Шаҳзод ТВ бародаро, силкаи видеои ҳар ду ҳамин канал дар описиони ҳастай. Бидроен хитон тамошо кунен ва хитон бинен ки кадоме ҳамин канал ба правилаи Ютуб кор мекунад.
фикр ақидаи худро ҳатман дар комментария нависед ва бигӯед ки мисол кадоми ҳамин канало ба шумо писанд омад. Хайр бо ҳамин бародаро видеоролики ба анҷом расид. Нукта омад ки видеоролики навбатӣ дар бораи зона 51 мешавад дӯстон. Хайр то видеои дар паноҳи Аллоҳ бошед.